салом, як хабар. Тоҷикистон дар радабандии шохиси сулҳ ва амният барои занон аз Узбекистон ва Қирғизистон дида мавқеи беҳтар дорад. Кишвари мо дар рейтинги амният барои занон мақоми 90-ро касб мекунад. Туркманистон дар ҳисоботи шохиси амният барои занон мақоми 58-ро касб кардааст, ки ин беҳтарин нишондод дар тамоми Осиёи марказӣ дониста мешавад. Қирғизистон бошад бо касби зинаи 95-ум дар ин радабандӣ бори дигар як кишвари хатарнок барои амнияти занон эътироф карда шуд. Дар ҷои дуюм ва сеюм аз минтақаи Осиёи марказӣ Қазоқистон ва Узбекистон бо касби зинаҳои 80 ва 94 қарор гирифтанд. Дар садри аввали ин радабандӣ Дания, Шветсия ва Швейтсария қарор доранд. таъкид мегардад, ки кишварҳои хатарноктарин барои амнияти занон ин Судони Ҷанубӣ, Ҷумҳурии Африқои Марказӣ, Афғонистон ва Яман дониста шудааст. ҳангоми тартиб додани радабандии мазкур, муаллифон дар навбати аввал дастрасии занон ба илму таҳсилот, ҷои кор, амнияти онҳо дар ҷомеа ва дигар паҳлӯҳои муҳим барои занонро ба инобат гирифтанд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.